декадему дуруға ё ки рост? Салом алейкум бародаро. Бисёриҳо дар видеои гузашта нависта буданд ки нашро декадему видео кунед. Дуруға ё ки рост? Дар инстаграмам бисёр менависам. Биёз нишон метиҳем декадему чие. Полностью мегем плюсу минусуша рост ё ки дуруғ дар иҷа метавонед сум кор карда. Ҳамаша мефаҳмонем. Ва дар охир видео мегем ки киё метавонад дар иҷа кор кунанд, киё не. Нигоҳ кунед. Ина барномаи декадемуи касое ки намедонанд. Ина хеле барномае как будто шумо дар иҷаи интернет-магазин кор мекунед, аз онда савдо мекунед. Ва нигоҳ кунед, нишон метиҳем. Шумо ин иҷа 50 ход дорен. Яъни автоматика меҷақен. Ина митасқати шумо сум кор мекунед. Ма уже 50 ход набуд кардагим. Нигоҳ кунед. Ина хеле тов мехӯра. Ягон продукта шумо гӯё ки мегиред намефурӯшед. Ай сабабе ки уже махотон пар шудагия дига наметавонам. Нигоҳ кунед, ман имрӯз $8 кор кардагим. Ай $228. Тақрибан дар 2 ҳафта ман $100 я $128 кор кардам. Ин видео ягон реклама нестем, мо ягон каса файрод карданирам нестем бародаро. Мо просто плюсу минусошо гуфтанием. Бароям ка видеоро то охира тамошо кунед. Ҳамаша мефаҳмем. Пешаки комментарий дар нависен, хулосотона набурем. Илтимос видеоро тамошо кунед, ба ҳамаша мефаҳмед. Гуфтем ки нами барнома намехелай на Азон ҳастай, Декадему ҳастай, Амазон ҳастай, дига барнома шумо как будто ки дар иҷа онлайн бизнес мекунем. Гӯё ки шумо ягон чӣ мехарем, мефурӯшем. Так биёед нигоҳ мекунем. Аввал плюсошо мегем. Чӣ плюсо дора барномаи Декадему? Чӣ хеле ки дар бисёриҳо интересна, Декадему ҳама барои сум кор кардан медояд. Ва дар иҷа шумо сум кор кардан метавонед ё ки не. Якин плюсше меяд ки шумо метавонед реально сум кор кунед. Барое ки ман бисёриҳоро дидагиам, бародарои тоҷикои худмона шиносура ки қариб 1,5-2,000 даже зиёд доллар кор кардагиам. Ай $100 ё $500. Барои он қадар шумоҳо реально дар иҷа сум кор кардан метавонед. Некем айни ҳол метавонед сум кор карда. Так дуюм плюсша меяд ки вақти кама талаб мекунад. Шумо ҳамагӣ дар рӯз 10 минут медорен, 50 та хода тов метиҳен ё ки чандта бошад, шумо бисёртар мебошад, тов метиҳен ва ина мехелай ҳар як хотон сум мегирен, ҳамагӣ 10 минут ҳам талаб намекунад. Дар 10 минут шумо ҳисоб кунед ки тақрибан 70-80 сомон кор кардаед. Ина ман имрӯз примерно 80 чанд сомон кор кардам, қариб 90 сомон. Ва ҳама метавонам мақсади корро бикунам, вақти кама мегардим. Плюсша меяд, семша меяд ки шумо одам файрод намекунед дар иҷа ва пул кор мекунед. То есть шумо одам файрод мекунед, не ки агар ба монанди дига пирамидо шумо дар иҷа метавонед ки одамам файрод накунед, не ки пул кор кунед. Агар одам файрод кунед, бо бисёртар пул кор мекунед. Барои он қадар ишам плюсе ки шумо просто так метавонед ягон одам файрод накарда, ягон чӣ накарда пул кор кунед. Ай $100 тақрибан дар як рӯз метавонед ай 30 то 50 сомона кор кунед дар як рӯз одам файрод накарда. Ва биё минусошо мебинем. Чӣ минусо дорад? Як минусша меяд ки и пирамида. Чӣ хел пирамида? Ба бисёритон маълуме ки пирамида чия, чӣ хеле шумо одам бояд файрод кунед. Чӣ хеле гуфтем ки плюсша ки шумо одам файрод накунем сум кор мекунед, агар одам файрод кунед бисёртар сум кор мекунед. Ина условияш мақсад чӣ хел сум кор мекунед метавонед ба дуруи хитоб бихонед дар сайташ. Ва пирамида як рӯз ай байн мерава, нест мешава ва шумо полностью пулотон месӯзад. И якин минуси асосишай. Дуюмаш меяд ки сума шумо гузарондан дар тезда мезгаронед сума дар 1 минута 5 минута сумтон мезгарад. Дар Декадему не ки обратно снимат кардани сумтон, а 1 то 1 ҳафта вақта мегирад. Шумо дар муддати 1 ё ки 1 ҳафта средни дар 3-4 сум мезгарад одамо сумтон дер мезгарад. Дуюм минусаш. Сеюмша меяд ки партнёрое ки доранд, чӣ хеле мебинем Азон, Амазон, ино ҳамаш дурӯғанд. Ёра просто ахчонам хел кардагиан ки как будто шумо дар Азон кор мекунед, интернет-магазин дорен ва гӯё ки шумо ягон чӣ мехаред, мефурӯшанд, ҳамин ҳисоб комиссия мегирен, эҷози шумо метиҳем ки мо амирӯз чандта кор кардем. Нигоҳ кунед, ин ҳамин гӯё мо ҳамин таврро ҳамирӯз фурӯхтем. Мо ҳамин ҳисоб сум кор кардем. Ина чӣ хеле ки мебинед, допустим амира футболкара $32.96 фурӯхтем, 0.8 цент кор кардем, яки 26% дар як миллион. Чӣ хеле ки гуфтагиай. Дар 2 миллиониш зиёд ҳам хем мерава. Сеюм минусша меяд ки партнёрашон дурӯғанд, барое ки мо уже ҳамаша задем, дидем, да биё нишон метиҳем ӯзи. Да Google да метавонед худтон проверка кунед. Азон надорад хеле партнёр. Ина мо ҷо уже задем телке. Нигоҳ кунед, партнёри доставка Азон, Декадему хат задаги. Ҳамаша Декадему нестиам хеле чиз. Агар ки мебуд, ягон связ медошт қати Азон, ягон статья дар борааш мебаромад ки Декадему начал партнёрством қати Азон. Барои қа дурӯғ агар Амазон бизанем, метавонем бизанем Амазона ва проверка кунем. Ку ҳамин рост ё ки дурӯғ. Нигоҳ кунед бародаро. Ина Декадему бу чӣ хеле ки мебинед, ягон та несте нашуд Азон. Декадему то есть Амазон ягон та несте хат задаги несте хеле статья. Барои қа партнёрашон дурӯғанд, ёро бовар накунед. Так что гуфтем ки шумо метавонед сум кор кунед, плюсошда шумо вақти кам сарф мекунед, одам файрод накунед, пул кор мекунед.
Димаш пирамидаи минусода сумтон дер мезгара ва партнёрош дурӯғанамаш и просто барномасе ки сума ҷамъ мекина дар охир ҳамаро фиреб мекина. Медонам ки бисёриётон навистем пирсиден кор кардесен айни ҳол ва ҳаматон хоҳиш карда мешавад бародаро илтимос видеоро ҳамаро икнен. Мада лайк комменти чизои шумо дар кор нест бародаро. Просто мо мехоҳем ки шуморо фиреб накунан амино. Фиребтон накунан агар ки кор карданӣ бошен кор кунен не ки суми кам қатъи ай $100 то $500 бисёр $500 гузаронем бисёр аз гаронем. Ҳозир мегем барои чи? Барои кадом одамо ай? Одамое метавонанд дар инҷа кор кунанд, сум кор кунанд айни ҳол ки ва ё кор мекунанд ягон ҷода ва суми доранд ки мақсад агар ки бисӯзам $100 ба хайре, мисол 1000 сум ба хайре. Не ки одамои кор накунанд дар инҷа категорически кор накунанд, одамое ки бисёр ҳамо фиреб мехӯранд, одамое ки кор намекунанд, занакои хонашинанд бисёришон, одамое ки мисол ёшоанд ё ки ягон коре мекунанд дар худшон кам мехоҳанд дар худи зиёд кунанд, ҳамин ҳисоб сум кор кунанд. Бародаро илтимос дар худтон намераса суми калон ҳеҷ вақт нагирен қарз, тим боле одамое ки қарз мекунанд вообще ягон сомон қарз накунед надорен иҷада. Шумо ҳисоб кунед ки яхело медоранд кор мекунанд, ҳо ям моҳда мо суми калон кор мекунанд, мисол $100 мепартоянд, $200 то $500 $100 мегиранд, некем вақте ки нафсшон калон мераванд мегӯянд значит 10,000 медоштим ӯзи 40,000 $30,000 кор мекардам, мераванд қарз мекунанд бисёриё медоянд ин барномада сум мепартоянд, дар охир чӣ кор мекунанд кидачо мекунанд. Барои ҳам қадар илтимос ягон ҷо қарз нагирен, ягон банк, ягон ҷо ки ин барнома я ҳозир кор мекунад, ҳо масали сума ҷамъ мекунад, вақте ки сумаша ҷамъ кард полностью маҳкам мекунад, дига шумо вообще суматона гирифта наметавонед ва ям мешинед я умр қарзотона банк платит карда суми коркардитона. Барои ҳам қадар бародаро илтимос видеоро равон кунед ки дигароро бинанд. Ва гуфтем касое ки метавонанд ҳо риск мекунанд, тайёранд мақсад барои ёшо ва одамое ки мисол доранд хай ҳо $100 жалка нестай ё ки $500 мақсад метавонед сум партои кор кунед, не ки сумтона тезда бигиред. Мақсад шумо $200-300 кардем, $100 рихтона гиред, шумо намесӯзонед зато дар барнома. Баъд дальше кор кунем, мисол $500-800 кардем, бо сума снимат кунем. Тез суматона бисёр намонед, нашавад ки вақте ки бисёр шуд сум дар ин барнома ё мақсадшон мехоҳад ки суми калона ҷамъ мекунанд, баъд нест мешаванд, миллион ҷамъ мекунанд. Вақте ки шумо тез сумтона гирифтен ё ки суми $100 $500 кен ё вақте ки фоида набинанд маҳкам намекунанд ширкатшон. Барои ҳам қадар суми калона партоен ягон тад ва хеле барномада агар ки мақсад имконият боша ба қадри имконият кор накунед. Одамое ки кор намекунанд ягон ҷо мехоҳанд дар худ бигиранд ё дурӯғанамашон. Агар касое ки мехоҳанд кор кунанд, ҳо хай мақсад риск мекунанд, кор мекунанд, метавонед сум кор кунед. Мо дидагем одамоеро ки дас 4-5 моҳ $100 қариб $1,500 кор карданд. Ҳозир айни ҳол шидестем, мо дар аввали видео гуфтем ки айни ҳол сум кор мекунӣ. Барои ҳам қадар анами барои мо ҷавобе ки шумо айни ҳол метавонед ки вақте маҳкам кард дига шумо суматона гирифта наметавонед иҷа. Так биёз я чизи дигара нишон медиҳем сразу, ҳамин видеоро ҷамъбаст мекунем. Так нагуфтан ҳамона ки касое ки мехоҳанд кор кунанд, видео дар поёни ҳамин видео мемонам ссилкаша, мақсад метавонем дурен тамошо кунен ки чӣ хел регистратсия мекунед, чӣ хел сум мепартоед, ҳамаша дар видеои поёнӣ нишон додагем. Отдельно видео дар таг видео комментарияда ссилкаша аст. Дурен тамошо кунед видеоро, метавонед мақсад регистратсия кунед, касое ки риск карданиян кор кунанд, айроям видео кор кунед. Мо дар уҷа ҳамаша гуфтагем, бо плюс минусошам гуфтагем ки мақсад суми калон напартоед дар уҷа. Так нигоҳ кунед як барномаи дига, инам бисёр айни ҳол популярния дар Тоҷикистон. Бисёр одаморо фиреб карда истанд. Ҳозир нишонтон метиҳам. Так нигоҳ мекунем. Як бародари хидмонаи тоҷикаи видео кардагиай ва хичам ба фикрам ҳоли намедонам ки и дурӯғай, ҳамин сабаб нигоҳ кунем. ё ки медона шояд ки сум кор кардан. Салом ба ҳар нафаре ки алҳол видеои моро тамошо дорад. Имрӯзаи мо дар бораи сайти Pumal меравад. Ин яке аз сайтҳои нави онлайн шопингӣ мебошад ки шумо метавонед бо роҳи сам. Так хитон фаҳмиден давомша шарт нест бугум. Ҳамин чизе ки ман гуфтам, ҳамин чизое не ки фақат дар ҷа гуфтагие ки шумо метавонед сум кор кунед, ягон чи минус плюсоша намега. То есть фақат плюсоша гуфтагие, минусоша намега. Барои ин қадар бародаро и бо вообще мошенника вообще кор накунед. Ман намегум бародар мошенника шояд ӯ намедона ҳамин дар худаш кор кестай. Некем ҳамин барномаш точно 100% пирамидай. Инак сайтчон мақсад метавонед дурӯи хабаргирӣ видеоро тамошо кунед. Так дуюм барномае ки айни ҳол популярне нигоҳ кунед. бисёриҳо медонанд, дамо бисёр менависанд дар Instagram, нашуд ҳамин нашуд CoNFT, инами сайти ки нагуфтам, ина аллакай уже кор мекунад ёдам. Нигоҳ кунед, CoNFT гӯё ки шумо дар ҷаи NFT заниматсия мекунед. Бародаро нестай хеле сайт, дар ягон ҷо нестай. Бидоред дар CoinMarketCap хитоб бикоен, бинависен ҳамира поис бите, нестай хеле
аккаунт, مثل точнее хеле биржа ки дар оҷа шумо NFT заниматсия кунед. Ё тоҷико кадагиам ба фикри ман, ё ки тоҷикоро набошанд, ё он касе кадастае ки медонанд ки тоҷикоро таза фиреб мекунанд, ҳамаша не мақсад ҳами ҳозир бисёр штагаи фиреб кестанд. Барои ҳамун кадагиам хали пирамидаан охир фанчон мекунанд. Ина ко NFT мошенникае, 100% мегӯям ки мошенникае, ҳами схемаи ҳозир гуфтам ҳами чизое. ҳо шояд шумо рӯзи кор мекунед, сумна ки охир да бародаро фиребтон мекунанд. Шаймон мешен, хай менависанд ки уҷа чӣ худо дер меша бародаро. Касое ки гӯш мекуна, мақсад видео барои ҳамин одамое ҳастанд ки гӯш мекуна, мефаҳма ва медонад ки мо беҳуда намегӯем, мо барои шумо мекунем видеора. Так нигоҳ кунед бародаро, агар ки шумо дар ягон сайт подозрительный галатидам хали чизора нафаҳмидем, бихоҳем ки бифаҳмед ростан ё ки дурӯғ, метавонед дар ҳамин сайти ман сармоягузор ё ки бизнесиҷо зичо метимошам. Дар ҳамин сайти ман сармоягузор Instagram бинависед, нигоҳ кунед, ҳама дар ҷа нашод сармоягузорие, нашод криптовалюта, нашод IDO, бидорем бихонед, ҳамаш ҳастаи чияй, P2P чияй, биржа чияй, аксия чияй, дивиденд, ҳамаи чизо ин ҳамаш нашод бозори биржаи биткоин чияй, видео полни ҳастаи. Дар канали мо дар YouTube метавонед бизнесиҷи да бизанед, нашод криптовалюта ҳастаи, канали мо да подписатсия кунед, ҳамин каналда видео бисёр андроен ҳама чиёро бибинед, бихонед, бифаҳмед. ва чӣ саволое ки мешавад нашод мошеннико ягон подозрительный бошад, мо метавонед бинависед, мо мегӯемтон. Так ё ки канали бизнесиҷи да мешам канали моай. Так метавонед мақсад тамошо кунед видеои мотиватсионияи бисёр. Чӣ саволе мешавад метавонед дар ҳамин сайт бинависед, ҳатман ҷавобтон метиҳам. Ва касое ки мехоҳанд кор кунанд конкретно фиреб нахӯранд дар биржа, шумо метавонед бародаро курси мо курс дорем. Касое ки намедонанд, курса скачат кунанд ай Play Market, номи курс ман сармоягузор, просто ман сармоягузор бизанед, отзывоша худтон тамошо кунед, нашод курс ҳамаша бинед, скачат кунед, курса бизгаред, ҳама инами чизое ки дар инҷа ҳаста, ҳамаша полн ёд мегиред. Айнол P2P-ро ёд мегиред, IDO-ро ёд мегиред, криптовалюта, биткоин, ҳама инҳоро тарзи харидан шумо, аксиёра полни ба тоҷикия, якумин курсе полни нишон метиҳам. Барои маълумоти бештар марҳамат дар ман сармоягузор ё ки дар бизнесиҷи нависед. Ва бародаро чӣ фикре ки доред нашод ҳамин барномаое ки гуфтем, Decademo ё ки NFT, ҳамин барномаое ки ҳол нишон додем, шумо бинависед ки шумо нашод ҳамин барнома чӣ фикр доред. ҳатман дар зери комментарий нависед ки бо ҳаста ягон дигам хали сайти ки мақсад ба схемаи пирамида одаморо фаҳм кардастае, бинависед дар бораи ҳамин ва дар оянда бигӯед ки чӣ видео кунем накунем, мо ҳатман менависем. Ва касое ки гуфтем ки мехоҳанд дар Decademo кор кунанд, видеош таи комментарий мемонам, точнее ссилкаша, дурӯед тамошо кунед, мақсад касое ки лист карданиянд дурӯед кор кунед.